салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якди лайк зинтон, подписасия фаромӯш накунед бародарҷоно. мана ҳамин амакаманда 4 қатор боғи фурӯшишон будааст. агар ғалтус боштам 16 бех абрикосои мин караги абрикос шунай сони хурмоишай бародаро, они бинигоришай опси 65 та бех дарахтои амихел 20 сола 25 сола дарахто бародаро, 65 бех хай плюс минус. агар мисол 5 бех 6 бехшан набошад, хай плюс минус 50 бехшан хай ҳамешан дако 50 бехшан хай. 16 бех абрикоси нағз карагишай бародар, холаш кам, холаш нест гӯйда мешад. 16 бех абрикоси нағзишай дарахти калома намиҳо 16 бех дарахти абрикос мана. агар дидоса бошта абрикос караги хурмоишан бародаро караги бинигориш камтаракак тунуктар тунука маку хай ҳамашанда ақаллан 15 хай ақаллан. нархаш бародарҷоно 15000 сомонӣ бо савдо мешад иншоалло. 4 қатор 16 бех абрикос, 16 бех хурмоӣ бо бинигоришай. масъалаи обаш бародаро пастаяни об ҷӯшанду пастаяни обай кӯшта меом дига пастаяни обашай. ха шароиташ нағз якта сурия ора якта карта ора болоша кафкар хушкар мешад. барои ҳамин бародаро телефон кунтон, телефони ман экрананда ҳай бо савдо мекунем. албатта барои дастгириётон якҷаҳон ташаккур. худо нигаҳбонатон бошад. бо ягон хел саволотон бошад албатта ҳамин номери экрананги ба телефон кунтон, ман саволотон ҷавоб медиҳам албатта. худо нигаҳбон бародарон.